اجازت نزد شما یک نفر اومده دروید مرحمت دارد خوب شد مرحمت دارد Assalomu alaykum Rafiq Sardor. Va alaykum. Mumkin man darom? Marhamat. Shuni. Xo'p, xizmat. Rafiq Sardor. Man medoni барои чӣ омадам? Мехоҳам дар ҳамаи умури дохила хизмати модар ватанро сарбаландона адо намоям. Бо медони барои чӣ Рафиқ Сардор? Мехоҳам либосои низоми шумо дар тан ба бар кардед ку ман дар тани худам ба бар кардам. Чунон фахр кунам ки бовар кунед. Амин хида Рафиқ Сардор. Мехоҳам хизмат кунам дар ҳамин тоҷикистони азизи худам. Ман дӯст медорам бениҳоят. Ҳар лаҳзае ки ба ҳамин пеши умри дохила мегузаштам Рафиқ Сардор. чашмон қатра об мегам. илтимос мана корда мегиред? Xo'p, dodajon, fahmo. Shuma mexo'ying ki дар ҳамин шӯъбаи мо кор кунед, а? Dodajon. Барои ин коре ки барои ин формаи низомиро пӯшидан, шумо бояд ҷисман бақувват бошед. Шумо гуфтане ки ман варзиш напурсед чунон Рафиқ Сардор чунон ҳамин варзиша ман дӯст медорам ки ҳамин соат 4 саҳар мехизам то 4 бега исни хона медавам усни хона медавам бо исни хона медавам усни хона медавам чунон Рафиқ Сардор ман ҳамин варзиша дӯст медорам ки напурсед агар айтан туш гӯи Рафиқ Сардор мана ши бо аҷумане мезанам мехизам мешинам Рафиқ Сардор додаҷон ши лаббай додаҷон дуюм баъдами ин шумо маълумотномаи олӣ дошта бошед бояд. Албатта шумо гуфтале ки ман маълумоти олӣ доштам. Бале. Вай чубах. Шумо напурсед Рафиқ Сардор. Ман 5 сол мактаб донишгоҳи миллии Тоҷикистон бобои хуб ало яъне 4-5 тамом карда бо хоҳиш шудам аскарӣ рафтам. Вале биле ман нишон диҳам? Ана додаҷон гӯш кун. Телевизорда як филм рафтесан. Хоб Рафиқ Сардор. ҳамон филме ки дар орзуи падар тамошо мекунед. Албатта Рафиқ Сардор. Ана ҳамин филма муаллифаш кист? яъне ки ки навиштааст? Рафиқ Сардор ки навиштааст? ки навиштааст? Хоб, марҳамат. Рафиқ Сардор, аз вазорат занг задан ки соати 5 маҷлис будааст. Маҷлис? Бале. Навбадор аимо фапайрот кунед. Хоб шудааст. хуб, кани дода ки навиштааст? Мумкин Рафиқ Сардор иҷоза дед. Аимо мана ба маҷлис даъват кардам. То омадани мана ҷаборов пурсед ки ки навиштааст? боси ман мегӯям. итоат Рафиқ Сардор итоат. хоб фаҳмо Рафиқ Сардор. шери нав кани гап зан якта ба якта ки навиштааст? ки навиштааст якта ба якта бо ба кала намегирӣ? ки навиштааст намегирӣ? Рафиқ Сардор хӯрши рости гап хӯрши ба гардан гирифт. ин ҳамеша худаш қатӣ ҳамсояш намиста.